сафари кории сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ва ҳайати меҳмонон аз шиносоии бо раванди корҳои сохтмонӣ дар меҳмонхонаи замонавии панҷситорадор дар маркази ноҳияи Данғара оғоз гардид. Зимни муаррифии лоиҳаи ангоравии иншоот иттилоъ дода шуд, ки меҳмонхона дар доираи нақшаи чорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази ноҳия сохта шуда, он аз 9 ошёна иборат мебошад. корҳои сохтмонӣ дар бинои меҳмонхонаи панҷситорадор аз соли 2019 шурӯъ гардида барои 624 нафар тарҳрезӣ шудааст. аз ҷумла ҳуҷраи хоби якнафара 64 адад, ҳуҷраи хоби дунафара 176 адад, ҳуҷраи хоби вип 104 ададро ташкил медиҳад. масоҳати умумии иншоот 19834 метри квадратӣ буда, тибқи нақша соли 2026 ба истифода дода мешавад. бахшида ба ҷашнгирии 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия якчанд иншооти ҷашнӣ амал карда истодааст. айни ҳол мо дар сохтмони меҳмонхонаи марказии ноҳияи Данғара қарор дорем. сохтмони меҳмонхона аз 3 қисм иборат аст: блокҳои А, Б, В ва дорои 624 хонаи истиқоматӣ иборат аст. айни ҳол корҳо дар иншоот дар ошонаҳои болои бино, ошонаҳои 8-9 аслан корҳои андовагарӣ, хобчидани хишти болои бино, яъне ошонаҳои болои бино идома дорад ва мо ҳоло коргарон саргарми коранд. корҳо бо суръат рафта истодааст. фармоишгари иншоот дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукумати дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, корҳои сохтмонӣ аз тарафи ҷамъияти саҳмии кушодаи СТС иншоот рафта истодааст. лоиҳаи иншоот аз тарафи ҷамъияти саҳмии кушодаи Пилч Санииёс тарҳрезӣ гардида, мутобиқ ба стандартҳои сатҳи байналмилалӣ омода мешавад. айни ҳол дар иншоот корҳои сохтмонӣ идома дошта, зиёда аз 50 сокини маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъминанд. дар идомаи сафари кории ҳайати меҳмонон аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ ва лоиҳаи меҳмонхонаи замонавӣ дар маркази ноҳия шинос гардиданд. меҳмонхона аз ду бинои 16 ва 15 ошёна иборат буда, дорои 258 ҳуҷра мебошад. иншооти мазкур бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ қомат афрохта, ҳоло корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. дар корҳои сохтмонӣ ашёи хоми ватанӣ истифода гардида, дар назди иншоот таҷҳизоти коркарди сангу бетонӣ ташкил гардидааст, ки барои тезонидан ва хушсифат анҷом додани кор мусоидат менамояд. қисмати якуми иморат 15 ошинаро тартиб медиҳад ва қисмати дуюми иморат 16 ошинаро ташкил медиҳад. ду ошинаҳои аввали иморат иборат аз ҳуҷраҳои корӣ, утоқҳои машваратӣ, толорҳои конферансӣ ва толорҳои вақтгузаронӣ, ҳамчунин аз мағозаҳо, тарабхонаҳо ва қаҳвахонаҳо низ иборат мебошад. зимни шиносоӣ бо раванди корҳои сохтмонӣ дар театри миллии ноҳияи Данғара иттилоъ дода шуд, ки иншоот тибқи лоиҳа аз 4 толори калон ва толору ҳуҷраҳои сершумори дигар иборат хоҳад буд, ки дар умум дорои 1700 ҷойи нишаст бояд шавад. толори асосӣ дар ошонаи якуми бино ҷойгир шуда, бо 1100 ҷойи нишаст пешбинӣ шудааст. дар ошонаи дуюм 2 ва дар ошонаи сеюм бошад як толори дигари намоишӣ сохта хоҳад шуд. дар корҳои сохтмонӣ бинои театр беш аз 150 нафар сокинони маҳаллӣ бо кори муваққатӣ ва маоши хуб таъмин гардида, бо истифода аз имконият баҳри босифат ва саривақт супоридани иншоот талош доранд. дар ҳамин ҷо ҳайати меҳмонон аз ҷараёни сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои 3000 хонанда дар ду баст шинос гардиданд. муассисаи таълимӣ, ки иборат аз 4 ошёна мебошад, бо саҳми соҳибкорони ватандӯсту ободгари ноҳияи Данғара бахшида ба санаи ифтихории миллат истиқлолияти давлатӣ бунёд гардида истодааст. ҳоло корҳои сохтмонӣ дар ошёнаи сеюми иншоот идома дошта, дар ин ҷо 120 нафар аз сокинони маҳаллӣ бо кори муваққатӣ ва маоши хуб таъминанд. дар ҳамин рӯз гурӯҳи корӣ аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар маркази саломатӣ воқеъ дар деҳаи раҳмониёни ҷамоати деҳоти корез шинос гардиданд. طبق اطلاع انشاءات با سهم صاحبکاران محلی
қомат афрохта аз 3 ошёна, 10 кати муолиҷа ва дигар утоқҳои хизматрасонии тиббӣ иборат хоҳад буд, ки барои сокинони маҳаллӣ имконияти мусоиди ташхису табобат фароҳам оварда мешавад. бунёди чунин иншоот бо саҳми соҳибкорон дар деҳаи рахшонзамини ноҳияи Данғара низ идома дорад. дар назди марказҳои саломатӣ ҳамзамон аз ҳисоби соҳибкорон сохтмони муассисаҳои томактабӣ идома дошта дар назар аст. баъди ифтитоҳ дар як вақт то 300 кӯдак дар ҳар муассиса ба таълиму тарбия фаро гирифта шаванд. дар деҳаи рахшонзамини деҳоти корези ноҳияи Данғара меҳмонон бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар муассисаи нави таҳсилоти миёнаи умумӣ шинос гардиданд. иқдоми бунёди бинои нави соҳаи маориф, ки барои 2160 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст, дар асоси ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкорони ноҳия ва аҳолии деҳоти мазкур рӯи даст гирифта шудааст. мо барои 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтем, ки дар деҳаамон бо ҷамъи соҳибкорони деҳа як мактаби хубу замонавӣ созем. айни ҳол дар бинои мактаб зиёда аз 60 нафар кор фаъолият карда истодааст. мактаб дорои 1080 нафар хонанда дар як баст мебошад. зимни муаррифии лоиҳа иттилоъ дода шуд, ки иншоот аз 2 ошёна, 36 синфхонаи таълимӣ, китобхона, маҷлисгоҳ, толори варзишӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат хоҳад буд. баъди шиносоии сарвазири мамлакат ва раиси вилояти Хатлон ба бинокорону дигар масъулон барои дар муҳлати муайян ва бо сатҳу сифати баланд анҷом додани корҳои бунёдӣ супоришҳои мушаххас доданд. ҷумъахон бобохонзода, Далер Шарифзода, Искандар Давлат, Намузали Эргаш, ноҳияи Данғара. ахбор.